ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар набори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММО омода кардем. Барои дастгирии канали мо лайкро зер карда 3-4 калима комментария нависен. Мо боша наворро оғоз мекунем. Дӯстон, агар шумо аз кам будани риш ва рехтани мӯи сар танқисӣ кашен, пас мо ба шумо ширкати шифофарморо тавсия медиҳем. Дар ин ширкат ҳамчунин доруҳо барои хароб ва фарбеҳшавӣ, барои хунукзадагӣ, равғани сиёҳдона ки ба ҳамаи дардҳо даво мебахшанд ва дигар доруҳои гиёҳӣ ва аз ҳама муҳим он аст ки доруҳои ин ширкат гиёҳӣ ва оригиналанд. хиди ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг занен ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занен. ҳамин гуна шумо ҳам моро дастгирӣ мекунен ва ҳам доруҳои даркории худро дастрас мекунен. дӯстон, аллакай паго, яъне рӯзи 29 октябр дар Италия шаҳри Милан турнири Bellator 287 баргузор мегардад ки дар он варзигари бебохти тоҷик Сарварҷон Ҳомидов бо рекорди 13-0 дар октагон бо варзигари бразилӣ Хосе Мария Томе бо рекорди 49 вомехӯрад. имрӯз Сарвар вазни даркориро карда тавонист ва акнун паго ба муҳориба мебарояд. дар куҷо ва соати чанд ин турнирро тамошо карда мешавад, мо паго навор карда ҳамаи маълумотро пешкаш шумо мекунем. барои ҳамин дар канали мо обуна шуда зангулачаро пахш кунен, то ин ки аз ҳама хабарҳо бохабар бошен. 135.8 pounds for the fighter out of Dushanbe, Tajikistan. Boa. Sai, bora, pô. Atirando. чемпиони UFC дар вазни ним сабук Александр Волкановский ба чемпиони нави вазни сабук Ислам Махачев таҳдид кард. ма ҳис карда истодам ки ӯ маро ҷиддӣ қабул намекунад, чунки ма ҷангвари қадпасти вазни ним сабукам ва ма чӣ гуна қувваи ӯро манъ карда метонам. аммо гуфтаним ки ӯ дар ҳайрат мемонад вақте ки мо бо ӯ дар октагон вомехӯрем. ма дарҳол ба ӯ дар стойка проблема месозам ва ӯро маҷбур мекунам ки ба гӯштин гузарад ва вақте ки ӯ маро ба замин афтондан мехоҳад, ана ҳамон вақт ӯ мефаҳмад ки ҳамаи кор дигар гуна аст, на чӣ гунае ки ӯ мехост. ӯ маро ба замин афтонда наметонад ва агар ки тавонаҳам, ма дарҳол ба пойҳои худ бармехезам. дар ҳамон лаҳза ӯ психологӣ шикаст мехӯрад, чунки ягон кас чунин корро аз шахси майдаҳак интизор нест. ма ба шумо кафолат медиҳам ки ма ин корро карда метонам. мебинем ки ӯ чӣ кор мекунад вақте ки шахси майдаҳак ба чеҳраи ӯ зарба мезанад. ма мехоҳам бинам ки чӣ гуна ӯ ба осонӣ мешиканад вақте ки ҳамаи кор аз рӯи нақшаи ӯ намешавад, гуфтааст Волкановский. дӯстон, бояд гуфт ки ташкилоти UFC нақша доранд ки муҳорибаи Ислам Махачев ва Александр Волкановскийро рӯзи 12 феврал дар Австралия ташкил кунанд ва ин муҳориба дар вазни сабук бояд ки баргузор гардад. ҳам Ислам ва ҳам Волкановский барои ин муҳориба дар ин саҳна розигии худро доданд ва шояд ки ба наздикӣ ташкилоти UFC ин муҳорибаро расман эълон кунанд. ба фикри шумо дӯстон, Волкановский Исламро шикаст дода дар ду вазн чемпион шуда метонад ё ин ки Ислам ӯро манъ карда дар рейтинги беҳтарин ҷангвар новобаста аз вазн ҷои ӯро мегирад? метонем фикротона нависен. худи Ислам Махачев гуфт ки айни замон Волкановский аз дигарон дида рақиби арзандатар аст. ма боварӣ надорам ки ба ғолиби муҳорибаи Дастин Порье ва Майкл Чендлер муҳорибаи унвонӣ медиҳанд. чанд маротиба аллакай Порье барои камарбанд ҷангидааст. а Чендлер бошад дар UFC 4 муҳориба дорад, дар дутоаш ғолиб ва дар дутоаш шикаст хӯрдааст. фикр мекунам ки ӯ сазовори муҳорибаи унвонӣ нест, ҳатто агар ки Дастин Порьеро шикаст дода тавонад. шахсан барои ма ва ҳамчунин барои мухлисони MMA Волкановский рақиби шавқовартар менамояд, чунки дар байн ду камарбанд аст. ин чиз доимо шавқовар аст вақте ки ду чемпион вомехӯранд. чунин муҳориба доимо барои мухлисони MMA шавқовар аст, гуфтааст Махачев. хотиррасон мекунем ки муҳорибаи Дастин Порье ва Майкл Чендлер аллакай рӯзи 12 ноябр дар турнири UFC 281 баргузор мегардад. аллакай шаби 29 ба 30 октябр турнири UFC Fight Night баргузор мегардад ки муҳорибаи асосии турнир муҳорибаи рейтингӣ дар вазни ним сабук байни панҷум рақами рейтинг Келвин Катар бо рекорди 23.6 ва шашум рақами рейтинг Арнолд Аллен бо рекорди 18.1 хоҳад шуд. турнир аз соати 23:00 ба вақти Москва ва 1:00 ба вақти Душанбе оғоз мегардад. аммо муҳорибаҳои асосии турнир боша аз соати 2:00 ба вақти Москва ва 4:00 ба вақти Душанбе оғоз мегардад.
ссилкаи бепули пахши мустақими ин турнирро мо дар телеграм канали худ паҳлавон теҷа мегузорем ва шумо метавонед ки ин турнирро тамоман бепул тамошо кунед. ссилкаи телеграми мо дар описани видео. то боздид дӯстон, хонободу сарбаланд бошед.